Салом тамошобинони гиромӣ. Имрӯз ман китоби Мактаби кӯҳнаи Садриддин Айниро хонда ба охир расондам. Ҳозир модарам аз ман ин китобро имтиҳон мегирад, ки ман то чӣ дараҷа ин китобро аз худ кардам. китоби Мактаби кӯҳнаи Садриддин Айнӣ умуман дар бораи чӣ аст? китоби Мактаби кӯҳнаи Садриддин Айнӣ умуман дар бораи даврони хурдсолии худаш аст. саволи дигар. дар ин ҷо ман номи халифаро мебинам. халифа ки аст? халифа шогирди мактабдор буд. саволи дигар. ширинбой ки аст? ширинбой биринҷфурӯш буд. хуб, саволи дигар. падари Садриддин Айнӣ ба Садриддин Айнӣ як миқдор пул медиҳад ва Садриддин Айниро ба назди биринҷфурӯш равон мекунад. пеш аз равон кардан ба ӯ як чизро бисёр таъкид мекунад. савол чунин аст: бигӯй ки ба ӯ чӣ қадар пул медиҳад ва ба ӯ чӣ таъкид мекунад? падари Садриддин Айнӣ ба худи ӯ 64 пул медиҳад ва мегӯяд рав биринҷ биёр, ки мо ширбиринҷ кунем, ва таъкид мекунад ки ба ширинбой нагӯй мо ширбиринҷ мекунем, балки гӯй ки мо оши палав мекунем, то ки ба ту биринҷи сифаташ паст надиҳад, балки биринҷи сифаташ аъло диҳад. саволи дигар. аҳмад кӣ буд? аҳмад ҳамсинфи Садриддин Айнӣ буд. хуб, анушервон, дар бораи китоби Мактаби кӯҳнаи Садриддин Айнӣ кӯтоҳ қисса кун, ки умуман ҳамин китоб дар бораи чӣ буд? умуман ҳамин китоб дар бораи даврони хурдсолии Садриддин Айнӣ буд. Садриддин Айнӣ аввалан дар мактаби бачагона мехонд ва аз сабабе ки ӯ абҷадро ёд нагирифт, падари ӯ ӯро ба мактаби духтарона гузаронд ва ӯ дар мактаби духтарона танҳо писар буд ва дере нагузашта ӯ ба мактаби духтарона як писари дигаам ҳамроҳ шуд ва Садриддин Айнӣ дар китоби Мактаби кӯҳна гуфтааст, ки ман дар китобҳои оянда дар бораи ин писар ба шумо мегӯям. Тамошобинони гиромӣ, хондани китоб ба рӯҳияи одам фоидаовар аст. зиёд хондани китоб забони одамро бурро мекунад, ҷаҳонбинии ӯро васеъ мекунад ва ман ба шумо тавсия медиҳам, ки китоб зиёд хонед. то навори оянда, худо нигаҳбони шумо бошад.